дар ғалазори хоҷигоҳи кишоварзии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд маҳсулнокӣ ва сифати баланди ҷамъоварии ғалла бо истифода аз техникаҳои нави муосир, комбайнҳо ва механизмҳои тойбандию боркашон баланд аст. ин асосан комбайнҳои муосири тамғаҳои нива эффект, росселмашт, комбайн класс, енисей, палесе мебошанд ки корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агролизинг 9 адад ба хоҷагиҳо ва шахсони воқеии вилояти Суғд бо усули иҷораи молиявии лизингӣ таъмин намудааст. ин комбайнҳо дар маркази хизматрасонии техникии шаҳру ноҳияҳои Панҷакенту Истарабшан, Бобоҷон Ғафуров, Мастшоҳ, Деваштиж ва Ашт мавҷуд буда 2 адади онро соҳибкорон ва 2 адади дигарро ҷамъияти ободкорони сабз ва кооперативи тиҷоратии хоҷагии деҳқонии Бобомақсуд дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров харидорӣ намудаанд. ин техникаҳои пуриқтидори муосир дар ҳосилгундории маҳсулнокӣ баланд доранд. мувофиқи нишондиҳандаҳои муҳандиси техникӣ дар идоракунии сифати ҷамъоварии ҳосил ва муҳимтар аз ҳама ҷамъоварии беталафи ғалла ва коҳи ғалла бартарию афзалияти худро нишон медиҳанд. бо комбайнҳои нав талафоти ғалла кам шуд. бо комбайнҳои кӯҳна талафоти ғалла 20-25%-ро ташкил медод. ин ҳамаш даромаднокӣ ба хоҷагӣ мебошад. ҷамъоварии ғалла бо комбайнҳои нав бо сурати тез мешавад. хоҷагидорони кооперативи кишоварзии Бобомақсуд имкон доранд ҳосили ғаллаи 23 гектар заминҳои мавзеи Навобод ва 125 гектар ғаллаи хӯшагии заминҳои лалмии мавзеи Шакарчашмаро бо ин комбайни худӣ дар муддати кӯтоҳ дарав намоянд. ҳамчунин комбайни ғалладарави хоҷагӣ дар асоси шартнома дар дигар минтақаҳо дар гундоштани ҳосили ғалла истифода мешаванд. бино ба таҳлили муҳандис технико, ин техникаи нави ҳосилгундор нисбат ба комбайнҳои мавҷуда ки беш аз 40 сол дар истифода буданд, аз ҷиҳати кам кардани муҳлати дарав, кам кардани талафоти дону коҳи ғалла бартариҳои худро нишон медиҳанд. дар дигар минтақаҳои ғаллакории вилояти Суғд низ комбайнҳои муосир ки бо усули лизингӣ харидорӣ шудаанд, суръат ва сифати ҷамъоварии ғалларо таъмин менамоянд. хоҷагидорон ва соҳибкорон аз он қаноатманданд ки маҳз бо дастуру супориши пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо усули иҷораи молиявӣ, навкунии техникаҳои кишоварзӣ ва маҳсулнокии истифодаи замин умуман барои рушди соҳаи кишоварзӣ тадбири муҳиму дастгирии давлатист. ҳамчунин бо кӯмаку мусоидати ҳукумати ҷумҳурӣ дар пардохти маблағҳои иҷораи молиявӣ муҳлати 3, 5 ва 6 сол муқаррар гардидааст. ин имкон медиҳад ки хоҷагиҳо ва шахсони алоҳида аз техника истифода бурда бо беҳтар шудани вазъи молиявиашон маблағҳои лизингиро пардохт намоянд. барои хариди техникаҳои кишоварзӣ маблағҳои буҷети давлатӣ равона гардидаанд ва корхонаи воҳиди давлатии тоҷик агролизинг ӯҳдадор аст ки маблағҳои буҷетиро дар муҳлати муайяншуда баргардонад. бо ин мақсад истоди иҷрои шартномаҳои лизингӣ ва пардохти маблағҳо дар минтақаҳои ҷумҳурӣ кор карда усули пардохти мавсимӣ ҷорӣ гардидааст ки ин самара медиҳад, яъне пардохти маблағи нави техника давра ба давра ва дар мавсими иҷрои корҳои кишоварзӣ муайян шудааст. бо дастури пешвои миллат тоҷик агролизинг тавонист ки пардохти мавсимиро ба роҳ монад, то ин ки хоҷагиҳо шаҳрвандон пардохти маблағҳои лизингиро ба иҷро биёранд. зеро дар ҳар як мавсим вазъи хоҷагиҳо беҳтар шудан мегирад марҳила ба марҳила. аллакай таҷриба нишон дода истодааст ки хоҷагидорон тайёр ҳастанд боз аз комбайнҳои ғалладарави нива эффект харидорӣ намоянд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дархостҳо ба харидории техникаю таҷҳизоти кишоварзӣ зиёд ва фоизи пардохти маблағҳои иҷории молиявӣ низ баланд мешавад, зеро истифодаи техника, мошину механизмҳои наву замонавӣ аз омилу имкониятҳои баландбардоштани самаранокии замину даромаднокӣ аст. ҷамъоварии ҳосили дилхоҳи маҳсулоти полезӣ бахсус тарбузу харбуза дар хоҷагии деҳқонии ҷавоҳироти ноҳияи Дӯстӣ аз меҳнати софдилонаи деҳқонони хоҷагӣ бозгӯӣ менамояд. ман ҳамин тарбуз ҳоҷ ба миқдори 25-20 кило аз зиёд ҳай, мумкин 27 кило ам бироя ки мо ин ҳамин тарбузоро ба шаҳри Хуҷанд бурдезем, Қирғизистон, Қазоқистон, шаҳри Душанбе арзон додезем ба халқ сабуки ғалта. хоҷагидорон ҳамасола бо истифода аз обу замини мусоид, таҷрибаи баланди корӣ дар арсаи кишоварзӣ, интихоби тухмиҳои минтақабо ва дуруст ба роҳ мондани корҳои агротехникӣ дар ин аём барои фаровонии бозори истеъмолии сокинони кишвар бо маҳсулоти тару тоза саҳм мегузоранд. бо мусоид омадани боду ҳавои имсола сабзишу серҳосил гардидани полезиҳо шароит фароҳам омад ки деҳқонон аз дастранҷи хеш ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. ҳамин аст ки аҳли хоҷагии деҳқонии ҷавоҳирот имрӯзҳо саргарми ҷамъоварии тарбуз буда
ҳамзамон маҳсулоти хешро пешкаши соҳибкорон намуда истоданд. аз давраи аввали ҷамъоварии ҳосили пулезии соҳибкорону харидорон аз ин хоҷагӣ маҳсулотро бо нархи дастрас харидорӣ карда ба бозорҳои дохилу хориҷи кишвар содирот менамоянд. деҳқонимон мана нақш шуда истодааст ки ҳози мана харидоро соҳибкоро аз ҳар ҷо омада ба давлатҳои Россия, Қазоқистон, Қирғизистон содирот карда бурда истодаанд. тарбиз нақш шуда сол харбиза амина нақш шудагӣ. хоҷагии деҳқонии ҷавоҳирот дар ҳудуди ноҳияи Дӯстӣ яке аз хоҷагиҳои калонтарину серсоҳа ба ҳисоб рафта, аз соли 2009 ин ҷониб дар майдони 114 гектар таъсис ёфтааст. айни замон дар хоҷагии мазкур 79 гектар боғи меваҳояш барои содирот нигаронида шуда, 10 гектар пахта, 14 гектар полезӣ мавҷуд буда, хоҷагидорон баъди ҷамъоварии ғалладонагиҳо дар майдони 10 гектар замин кишти шолӣ гузаронидаанд. деҳқонону кишоварзон баробари соҳиби аслии замин гардидан мустақилона вобаста ба талаботи бозор маҳсулоти гуногунро кишту парвариш намуда, баҳри ҳарчи бештар фоида ба даст овардан ҳар ваҷаби замини дар ихтиёр доштаро мақсадноку оқилона истифода мебаранд. деҳқоно беҳад мо хурсандем ки бисёр соли бобарор, соли хуб, пурфайзу пурбарака, хароҷотҳои кардагӣ мана ҳозир бор кардем, бо даромади хубам мегирем. аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонӣ ҷавоҳирот дар ноҳияи Дӯстӣ дар баробари кишту истеҳсоли маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ, ҳамчунин ба парвариши занбури асал шуғул варзида, ҳамасола теъдоди оилаи занбурро зиёд менамоянд. қобили тазаккур аст ки кишоварзони ноҳияи Дӯстӣ талош барон ки тавассути меҳнати софдилона дар фаровонии бозор, баланд бардоштани сатҳи рӯзгори сокинон ва боло рафтани ҳаҷми содироти маҳсулот ба хориҷи кишвар саҳмгузор бошанд. дар 8 ҷамоати деҳоти ноҳияи Ёвон хоҷагидорон ба пахтакорӣ машғул буда, парвариши ин номгӯи зироати кишоварзӣ аз рӯи тавсияи мутахассисони соҳа ба роҳ монда мешавад. ин аст ки нашунамои ниҳоли пахта дар майдони кишт ҷавобгӯ ба талабот мебошад. руқия раҳимова аз кишоварзони таҷрибадор дар ҷамоати деҳоти Гулсара Юсуфоваи ноҳияи Ёвон ба шумор меравад ва майдони умумии замини дар ихтиёри ӯ буда 20 гектарро ташкил медиҳад. дар заминҳо гандум кордагим, рушқ кордагим, картошка кардагим, гандумам харинана пухта расидааст, бо киштидӯӣ мекунем, лӯбиё, мош ҳамичиёро мекунем, помидор. пахтаҳоро хунукӣ лағат кард, гарчанде ки вай кард, мо инро ба культиватсия карда, ғизо дода, об дода гирифтем. ин ҳозир пахтаро ба аввалаш оварда расондем, доруи якумро додем, ин ҳозир доруи дуюмро дода бо об мегирем. вале нашунамои пахта хай нағз аст, ина шона кардааст, ина гула мекунад. дар маҷмӯъ дар ин ҷамоати деҳот хоҷагидорон дар масоҳати 610 гектар пахта кишт кардаанд. дар дигар ҷамоатҳо аз ҷумла Ситораи сурх, Норин, Ҳаёти нав, Чоргул ва ғайра низ нақшаи муқарраргардидаи пахтакорӣ 100% иҷро гардидааст ва бар замми ин баъди ҷамъоварии ҳосили ғалладонигаҳо кишоварзон иловатан пахта кишт карда истодаанд. имрӯз дар ҳудуди ҷамоат тамоми хоҷагии деҳқонӣ гандуми худро дарал карда кишти такрориро ба сурат идома дода истоданд ки аз ҷумла пахта ва мош, лӯбиёгӣ, ҷигорӣ корида истоданд. қариб 30% хоҷагиҳо пахта кишт карда истоданд, мондагиш кишт мошу ҷигорӣ кишт карда истоданд. тақрибан таи 300 гектар кишти такрорӣ заронда шуд дар ҷамоат ва ба сурат бо идома дода истодем. калонтарин хоҷагии кишоварзӣ дар ноҳияи Ёвон ин хоҷагии таълими таҷрибавии донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳ Темур мебошад ки дорои 876 гектар замин аст. 250 гектари ҳами пахта кишт карда шуда. боқӣ монда заминҳо дигар зироатҳо ғалладонагӣ, ҷав, гандум ва 200 гектар боғ мебошад. нашунамои ниҳолҳо хуб аст, ана кишт дар вақте шуда гузарондагӣ, чигитҳои баландсифат қати. ҳозир культиватсия якум дуюм тамом шуд, озуқаи якумам ба анҷом расидагӣ, навбати озуқаи дуюм мебошад. ҳозир ана пахта алафҳои бегона тоза, ниҳолҳо нағз нашунама ёфта истоданд. агар дар баъзе хоҷагиҳои ноҳия нармкунӣ ва коркарди сеюми байни qatorҳо идома дошта бошад, дар баъзеи дигар бори дуюм аст ки обу ғизодиҳӣ рафта истодааст. ҷамъоварии ҳосили зироат аз ҷумла ғалладонигиҳо низ дар ноҳияи Ёвон бомаром идома дорад. то имрӯз аз майдони 3425 гектар ба миқдори 12809 тонна гандум ва аз масоҳати 352 гектар 1243 тонна ҷав ҷамъоварӣ шудааст. захираи хӯроки чорво аз ҷумла коҳ ва дарави бедаро низ кишоварзон дар сатҳи зарурӣ ва бо риояи талаботи ҷорӣ ба роҳ мондаанд.
طبق دورنامه بعد جمع‌آوری حاصل یکم باید در همه شکل‌های خوجگیداری ناحیه یاون در میدان 6655 گکتار کشتی تکراری گذرانده شود. اطلاع داده شد که تا امروز خوجگیداران در مساحت 5023 گکتار کشتی تکراری گذراندند که این نشان داد به 75.5% نقشه برابر میباشد. نقشه جمع‌آوری و ذخیره خوراک چربا باشد در این ناحیه 45% اجرا گردیده است. جمع‌آوری و ذخیره خوراک چربا را در ناحیه یاون با استفاده از تکنیک و مکانیزم نو به راه مانده‌اند. امسال باید چرباداران و دیگر خوجگیداران ناحیه به مقدار 38925 تن خوراک درشت و 3645 تن شیردار ذخیره نمایند. با اطلاع مسئولان در برابر قانع نمودن طلبات ناحیه با خوراک چربا، اینچنین به چرباداران دیگر ناحیه‌های جمهوری به مقدار معین خوراک دسترس کرده می شود. در جماعت دیوتی بانان نورالشاه نظرف نویه مومن‌آباد اهل زحمت در برابر زراعتکاری و کارتوشکا پروری و باغداری و زنبور پروری همچنین با چرباداری نیز مشغول بوده در خوجگی‌های دیوتی نویه سال سرشمار چربا زیاد کرده می شود. برای تامین چربای موجوده با خوراک امسال کشاورزان باید 10000 تن از جمله 9141 تن بیده و 859 تن کوه علف‌های طبیعی جمع‌آوری و ذخیره نمایند. با این مقصد امروز در خوجگی‌های دیوت جمع‌آوری خوراک چربا به طور متشکلانه ادامه داشته باید این موسم میدان 1190 گکتار علف‌های طبیعی و 203 گکتار کشت زراعت خوراک چربا در مجموع میدان 1493 گکتار جمع‌آوری و ذخیره کرده شود. سال جوری طبق نقشه دورنامه در ناحیه 61200 تن خوراک چربا نقشه‌بندی کرده شده است. تو امروز 5800 تن علکه جمع‌آوری شده است. جمع‌آوری ذخیره خوراک چربا ادامه دارد. از مساعدی بود هوا امسال ما استفاده نموده کوشش به خرج می‌دهیم که دو ساله ذخیره خوراک چربا تامین نماییم. از 61167 تن دورنمای ذخیره خوراک چربا در ناحیه 41685 تن اون رو بیده و 19462 تن رو کوه علف‌های طبیعی تشکیل می‌دهد. در ناحیه مومن‌آباد عین حال در همه شکل‌های خوجگیداری 37983 سر چوبای کلان شاخدار، 135326 سر مال میده و 3358 سر از پرورش کرده می‌شود. برای ذخیره به قدر کافی خوراک چربا امروز در همه خوجگی‌های دهقانی ناحیه معرکه جمع‌آوری خوراک چربا ادامه دارد. رشد کشاورزی در ناحیه جیهون دلیل به بحث عاقلانه بهره برداری کردن از زمین دانسته می شود. اگر 3-4 سال پیش در ناحیه همگی در میدان بیشتر از 1000 گکتار پیاز پرورش کرده باشند، امروز کشاورزان ناحیه جیهون میدان کشت پیاز را به 2600 گکتار رسانیدند. اقتدار استحصالی هم نفوذ دارد. بیشتر از 90000 تن پیاز اعلی صفت استحصال کرده شد که قسم بیشتری آن توسط ایستگاه‌های راه آهن ولایت سوخت با فدراسیون روسیه صادرات کرده شدند. اکنون در زمین‌های خالی شده پیاز باز به طور تکراری سبزی می‌کنند. الکی در بعضی خوجگی‌های دهقانی سبزی را کاریدند و نشونامای زراعت هم به چشم می‌رسد. خوجگی دهقانی تابع ناحیه جیهون سال گذشته در میدان زیاده از 2596 گکتار پیاز بروقتی کشت نموده از آن حاصل دلخواه به دست آوردند که زیاده از 50000 تن صادرات نمودند. به جای پیاز عین حال در تمام همین 2596 گکتار کشتی زراعت‌های تکراری گذرانده شده است. از جمله در میدان زیاده از 250 گکتار کشتی سبزی گذرانده شده است. تا آخر ماه‌های اوگوست ما نیت داریم که کشتی این زراعت رو تا به 1200-1300 گکتار زمین رسونیم. مگر از سبزی عین حال در میدان زیاده از 950 گکتار کشتی جواری مکه برای دان، زیاده 1100 گکتار جواری مکه برای خوراک چربا، زراعت‌های تکنیکی لوبیاگی‌ها کشت کردیم. طور اطلاع دادند سال گذشته 29000 تن سبزی استحصال شده بود. این موسم نیت دارند که استحصال سبزی را به 35000 تن رسانند. زمین‌های قوم‌زمین ناحیه جیهون خواسته‌های دهقانان را در افزایش اقتدار استحصالی برآورده می‌کند. چون زحمتکشان ناحیه جیهون در استحصال میوه‌های سیتروسی نقش ارزنده دارند، محصولاتشان از جهت صفتناکی و خوش‌طعمی رقابتناک است. مخصوصا لیموی جیهون در فدراسیون روسیه و کشور قزاقستان و مملکت‌های عرب خریداران زیاد دارد.
аз ҳамин хотир тибқи дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасмим гирифтанд ки масоҳати гармхонаҳоро боз ҳам васеъ гардонанд. тибқи иттилои раисати кишоварзии ноҳияи ҷайҳун аллакай дар ҳама ҷамъиятҳои деҳоти ноҳия барои бунёди гармхонаҳои лимӯпарварӣ чораандешӣ дорад. барои парвариши зироатҳои ситрусӣ аз ҷумла лимӯ дар майдони зиёда аз 121 гектар хандақҳо барои парвариши ин маҳсулоти пурқимат айни ҳол вуҷуд дорад. баъд аз семинар машварате ки дар ноҳияи Данғара тибқи дастури супоришҳои асосидори сулҳу ваҳдат пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон деҳқонони ноҳияи ҷайҳун тасмим гирифтанд ки дар майдони 13 гектар имсол ва дар солҳои минбаъда ҳаҷми майдони парвариши ин зироати пурбаҳоро зиёд намоянд. мо тасмим гирифтем ки дар оянда имсол дар майдони 13 гектар ва дар оянда тасмим гирифтем ки парвариши ин намуди зироати ин намуди дарахтони пурқиматро дар майдони зиёда аз 150 майдони кишти ин зироатро то ба 150 гектар расонем.